осим орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. шудам ки бо мо пайвастед ва ҳаводори забони зебову шевои тоҷикӣ ҳастед. чанд сухан дар бораи садоноки «э» ки дарси гузашта мавриди таҳлили мо қарор гирифта буд. вақти талаффузи «э» даҳон аз «и» дида фарохтар кушода мешавад. он ҳам дар аввал, мобайн ва ҳам дар охири вожаҳо вомехӯрад. масалан, дар калимаи «элак», «не», «мех», «бежан», «шер» ва «ҳеҷ». дӯстони азиз, то имрӯз мо бо табиати овозҳои забони тоҷикӣ ва мавриди истифодаи онҳо ошно шудем. омӯзиши овозҳо ба охир расид. муборак бошад. агар то имрӯз моро бо диққат пайгирӣ карда бошед, акнун шумо истифодаи фонемаҳои забони тоҷикиро хуб медонед. мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо боз як воҳиди хурди забон, ҳиҷо ва намудҳои он мебошад. чун дар дигар забонҳо, дар забони тоҷикӣ низ ҳар банди овози садонокдори як калимаро ҳиҷо мегӯянд. донистани ҳиҷоҳо барои беғалат аз сатр ба сатр гузарондан ва навиштани калимаҳо ёрӣ медиҳад. ҷудо кардани ҳиҷоҳо дар таркиби калима барои соҳибони забон кори душворе нест. ҳар як шахси бо забони тоҷикӣ гапзананда ҷараёни нутқро ба осонӣ ба ҳиҷоҳо тақсим мекунад ва аввалу охири як ҳиҷоро беғалат нишон медиҳад. вале нафаре ки нав ба омӯзиши забони тоҷикӣ пардохтааст, бояд баъзе махсусиятҳои ҳиҷоро донад. ду навъи асосии ҳиҷои тоҷикӣ мавҷуд аст: кушода ва баста. ҳиҷои кушода он аст ки бо садонок охир меёбад. ҳиҷои баста бошад бо ҳамсадо ба итмом мерасад. ин ду навъи ҳиҷо дар навбати худ дорои хелҳои зерин мебошад. ба ҷадвал бо диққат назар кунед. ҳиҷои кушода метавонад аз як садонок иборат бошад. масалан, о бод ё ин ки ӯ мед. хуб дар ёдам ҳаст, омӯзгоронамон барои осон ба ҳиҷо ҷудо намудан бо қарсак мефаҳмониданд ва мо ҳамин хел одат карда будем. о дам. ҳамчунин ҳамсадо ва садонок намуди дигари ҳиҷои кушода аст. масалан, бо адаб, падар ва ғайра. намуди аввали ҳиҷои баста аз садоноку ҳамсадо иборат аст. масалан, орзу, ан бор. намуди дуюм садонок ҳамсадоро дар бар мегирад. намуна: орд, асп, давонӣ. намуди дигар аз ҳамсадо, садонок ва ҳамсадо таркиб ёфтааст. масалан, коргар, шафтолу. хели чоруми ҳиҷои баста он аст ки аз ҳамсадо, садонок, ҳамсадо ва ҳамсадо иборат мебошад. намуна: мард ро, нард бон. чӣ тавре ки аз ҷадвали боло бармеояд, дар забони ҳозираи тоҷикӣ 6 навъи ҳиҷо мавҷуд аст. дар асоси баъзе маълумотҳо метавон гуфт ки маъмултарин ҳиҷои тоҷикӣ навъҳои ҳамсадо, садонок дар гурӯҳи ҳиҷоҳои кушода ва ҳамсадо, садонок, ҳамсадо дар ҳиҷоҳои баста мебошанд. дӯстони азиз, ин ҷо ба фарҷоми барнома расидем. умед мекунем ки дарси имрӯзаро хуб дар хотир гирифтед ва ба ҳар як намуди ҳиҷоҳо мисол оварда метавонед. саломат бошед. бо шумо будам ман Осим Орифпур. то дарси дигар. худоҳофиз.